салом алейкум дӯстон ва ҳамватанон, иншоалло ки хуб ва саломат ҳастем. нигоҳ мекунем шаҳрвандони тоҷикистонро дар граниси қазоқистон дар омадан ба русия роҳ намедиҳанд, душвориҳо мебиёранд бар сари онҳо. дар аэропортҳо ҳам нигоҳ мекунӣ роҳ намедиҳанд, рӯзҳо дар он ҷо менишинанд ё душвориҳо мебиёранд бар сари онҳо. ва патен ҳам инчунин. ва рӯз аз рӯзҳо мешунавӣ дар фалон шаҳри русия аблава рафта истодааст, ба шаҳрвандони тоҷикистон ба ронандагӣ роҳ намедиҳанд, дар фалон ҷо корхонаҳо намегузоранд ки кор кунанд. ин ҳукумати русия чӣ мехоҳад аз муҳоҷирини тоҷик? бо ҳар баҳона намегузоранд ки кор кунанд, бо ҳар баҳона депорт мекунанд, ҳар хел душвориҳо мебиёранд бар сари шаҳрвандони тоҷикистон. мо чо кардем ба инҳо? чаро ин қадар бадбинӣ, фишор бар сари муҳоҷирин? чӣ мехоҳанд, чӣ талаб доранд аз ин шаҳрвандони тоҷикистон? ҳама ин як бало бар сари миллати мо, он чӣ ки фишоре мебиёранд, душвориҳо мебиёранд. ва балои дигар ине ки чӣ муомилаи бад доранд бо шаҳрвандони тоҷикистон. издиватсия карда, лату кӯб карда дар замин мехобонанд, беодобона аблава мекунанд ва мардуми шаҳрвандони тоҷикистонро монанди як опасни преступник қатор гузошта бо силоҳҳо ба автобусҳо мебаранд, ба аэропортҳо мебаранд. чӣ муомилаи бад доранд? мо чо кардем ба инҳо ки ин қадар бадбинӣ доранд? гуноҳи мо чист? ин муомилаи бадахлоқӣ доранд бо шаҳрвандони тоҷикистон. пас савол бар миён меояд ки ҳукумати русия чӣ мехоҳад, чӣ талаб дорад аз муҳоҷирини тоҷик? баъзе мегӯянд ки документҳояшон 100% набуд ва қонунҳои риоя накарданд ва ғайра. ҳама ин баҳона ҳаст. ин ҳукумат як мақсаде дорад бо ин корҳояш. дӯстон, инро куҷо барию тоб диҳӣ, чӣ хел ки нишон диҳӣ, ҳукумати русия ин як мақсад дорад аз шаҳрвандони тоҷикистон. ин ки ҷавонони моро ба ҷанги Украина как дешёвый продукт истифода барад, как пушечное мясо мефиристад. барои ҳамин эй мардум, эй ҷавонон, ба ин ҷанг наравен. он чизи шуморо ваъда медиҳанд, гражданство медиҳанд, пулои калон ваъда медиҳанд, дар ин фреби онҳо дода нашавен. ин ҷанги мо нест, дар миллати мо дахл надорад. пеш аз ин ҷанг моро қадру қимат намекарданд ва баъд аз ин ҷанг ҳам қадру қимат намекунанд. нигоҳ кунед бар шаҳрвандони худашон, мардуми Доғистон. то ҳол онҳоро дуюм сорт одам меҳисобанд. хай шуморо бепулӣ маҷбур карду ба ин ҷанг рафтем. пас донем ки 70% ин ки шумо дар он ҷо ҳаром мурда мерен. ҳатто мумкин аст ки ҷисми шуморо, мурдаи шуморо барнагардонанд. ва 20% ин эҳтимол дорад ки шумо аз он ҷо инвалид бармегардед, бедасту по. ё нигоҳ баъд дар коляска нишаста дар даромадҳои метро суруд хонда гадоӣ карда мегардед, лабо кашол мегардед. фақат 10% эҳтимол дорад ки шумо зинда бармегардед. пас як краска мегиреду мӯйҳоя зард мекунеду, рӯйҳоя собуншӯй мекунеду, дар оғӯши ин калазардон мемонед. не, шуморо баъд аз каме истироҳат дубора ба ҷанг мефиристанд. агар ту худро ба девонагӣ зади, ба касалӣ задию ва дуюм боро ба ҷанг нарафтӣ, сӯравно ту ба онҳо бегона ҳастӣ. туро бо ангуштонашон нишон медиҳанд ки ту миллати русро куштӣ. зеро ки Украина, мардуми Русия, инҳо як миллатанд, амакбача ҳастанд. пас ту фикр мекунӣ ки туро мебахшанд? барои ҳамин дӯстон ва ҳамватанон, ба фреби ин ҳукумати Русия дода нашавен, ба ваъдаи инҳо дода нашавен. ҳама ин арзиш надорад ки шумо рисковат кунед. ва дигаре ин ки хай шуморо маҷбур карданду зӯран ба ин ҷанг фиристоданд. пас шумо ният кардед ки мерам дар полигон ё дар фронт бошанд, ҳама ин калазардоро паронда мекушаму ба тарафи Украина таслим шуда мегузарам. ин кори шумо, ман дар ин кор дахл надорам.
من فقط و فقط دعوا دارم که کار کنید و به جنگ نروید، حیات خود رو نسوزانید. شما رو به امانت خداوند میسپارم. بالاسف صد افسوس که این حکومت روسیه شهروندان تاجیکستان رو بی‌صاحب یافتن، بی پشت و پناه یافتن و حکومت تاجیکستان هیچ کمک پشت و پناهی نمیکند از شهروندان خودش. حسبنا الله و نعم الوکیل. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان.